Ассалому алейкум дӯстони азиз, номи ман Хусрав. Имрӯз дар ҳам видеомо запис кардем. Имрӯзанги мавзӯъ талабҳои шумо мебиноанд. Ҷудо мон як 20-30 барин гифтаги ҳам хеле ва як комментария ки дар бораи фрилансер гап занед кута. Имрӯзанги мавзӯъ фрилансер ки аз чӣ сар кардан дар кор, якум қадамҳои фрилансер ва кадом соҳаба сараш ба даромадан мумкин фрилансери ба. Ҳамин чиза кута додани ман шумо ба. Илтимос агар ҳамин видео бинетон маъқул бошад албатта лайк, поделиться одамои дарбораба ки агар қизиқ кунад агар ҳамино бофисонетон бинанд ва саволо бошад агар саволоба ман ҷавоб медиҳам, комментария наистаманитон. Раҳмат. Барои умуман намедонистаги одам фрилансер ки гӯем агар маъноша агар моҳияташа пухтани бошам агар ин мутахассиси озод, яъне свободный специалист. Ягон кора када метавонад ёки медонад, лекин дасти як кас ба кор намекунад. Яъне худаша хизматаша, худаша медонистаги метавонистаги кораша интернет кади фурӯхта, одамо ба хизматаша фурӯхта пулаша интернет мегирад. Яъне ҳама чиз интернет кади. Фрилансеро ба фақат компютер интернет бошад бас ва ё фарқаш нест. Аз имрӯз якта шаҳр пага дуюм шаҳр пага сеюм шаҳр када корашона рафта мегиранд. Ин як озодия метиҳад. Ман фрилансера фақат тадбиркоро ба ӯхша мекунам, чунки фрилансер мекадаги кор 5-6 чиза якта худаш ба муҷассам карда гуфтаги. Яъне агар одам одди корхона ба кор кунад, дасти як кас ба кор кунад агар рафта мисол аз соати 8 то бегуни 5 мешинад, мебиёд якта специалист бошад агар якта кора мекунад мебиёд ҳар рӯз ҳам хел. А фриланс фараз кардем вай хизмати худаша хушро када ол сохта геш дар кор, худаш ба бренд сохта геш дар кор, яъне маркетолог шуда геш дар кор, худаш ба сони вай фурӯхтатон иста геш дар кор, вай дар кори ҷо монда геш дар кор, пулаш биёд агар вай бухгалтерияша худаш када геш дар кор, рекламаша худаш када геш дар кор, сони боли худаш ва худаш кор када геш дар кор ва ҳоказо. Яъне ҷудо тадбиркор ба монанд, тадбиркор акун начальни стадияш гемам мушуд, сони таҷрибаи ҷаҳон ба ҳам хеле ҳаст ки ҳамин ягала фрилансеро вақташ ба сар кадаги фрилансеро ҳозир ташкилотои калон шуда многомиллионни баъзеш дази многомиллиардни компания ба айнали кадаги, лекин айнан аз фрилансери сар кадаги. Анамин фрилансери ваяш манош анакнун якум барои фриланс шудан шумо чӣ кор кадагид омда кор. Ман барои начальни сараш ба будagi бачо оли худаш фрилансер чӣ будагиш якдара намедонад ёки фрилансери накадас ягон бор кадани будagi бачое барош ин видео мӯлтар вай кисем инобат бекисем ҳамоноя. Якум пеш аз фрилансери кадан аввал шумо худатон ба савол додагид омда кор. Барои чӣ шумо фрилансер шудан дар кор? Барои чӣ? Чунки ҳар ки ҳар хел сабабаш мешуд. Агар ҳамин сабабаша худатон ба ҷавоб даша ёбетон агар илтимос комментария ба навестон, ман боям ҷудо қизиқ. Ман ҳар хел ин сабабои шунидагӣ ки мегӯяд ки 15-16 бошадам, бачаи ёш бошадам, солаш калон бошадам, када метавонад ин кора фриланс фарқаш нест. Агар ягон одам нағз донад, када мегирад. Бачаи ёш асосан мегӯянд ки ман дадем бием пули китани не, ман худам пули кор кардани мегӯянд. Мисол бачаи ёш бошанд агар транскрибатор гуфтаги вай ҳаст, профессия ҳамин фрилансери ва транскрибатор ин гуфтагеш ки наборшик текста. Яъне фараз кунем бачачои ёш метавонад ки компютер ки кор карда тонад агар набор текст кунад агар ҳамоно аллакай ин фрилансери када метавонад пул кор карда метавонад. Яъне ман фараз кардем ман ин видеома озо запис кесиги видеома ягон кас ба текстови формат кунондарин бошам агар метиям ягонта бачача ба вай бачача гӯш мекунаду ҳамин ман чӣ гуфтем ҳамина менависад. Текстовый формат бигардонда метиҳад. Анамин кор мисол фрилансер ин акун сараш будаги ҷудоам осон короша кусем. Сониш бад агар анех кунетон агар барои чӣ будагиша ҳамин касб ҳамин соҳа шумон ба сонинги қадам шумо мемушуд айнан профессия интихоб кардан, выбор профессии. Чунки SMM таргетолог шудан мумкин, мисол маркетолог шудан мумкин. Акун ман ҳамун ва ёша шумо ба гуфта дӯстем мутахассис шуда фриланс тарҷимон шуда мумкин, переводчик ёки копирайтераш ин ҳамун статсия нависта медодаги одам. Мисол ман худам копирайтерама Ӯзбекистон ёфтагӣ аз Самарқанд ман ба якта духтар нависта метиҳад. Ҳар якта статсиява навистагиш ба ман мисол ним варақ 500 калимаам набурад ман $10 метиҳам. $10 мисол як ма ба 15 та навистагиш мумкин, 20 та навистагиш мумкин. Аҷои нест вай бози каме нест. Барои баъзе кас ҳамин коро ҷудо осон. Ҳамин ман ин кора кунонсаги духтар худаш русскита тамом кардаги, русский филологический факультета. Барои вай ҷудо осон. Ҳам ту мешинаду ман ин темая мон ба пешаги темая муфсонад. Ҳамин тема ба навис мегӯям. Дар ин 3 соат ба нависта муфсонад. Бози када менависад. Ҷудо осон барои вай. Чунки соҳи худаш. Ҳамин хелин одамон мутахассисо
кора када метунистаги одамо ҷуддо мӯлеш хонада мешинанд, заиф бошанд, агар фарзанд доштагӣ, хонашин шуда мондагӣ, ҳамонобе ин имконияти ҷудо калон фриланс. Сони бо видео монтажчӣ шудагиш мумкин фриланс. Ман ба мани мисол ваям видео монтажчи ман фрилансер бакитаги. Ман худаш агар команди мон ба мисол бачаҳо як 20 бошад, агар беғарзи 20 бо як 10 та фрилансер окли кор мекунам. Чунки фрилансер ман гифта корба пастани дошта наметонам. Як маба 2 бор, 3 бор, 4 бор, 5 бор мо муроҷиат мекунем. Ба ҳамон ҳар як муроҷиат кардагон ба алохида пул метиҳем. Ҳаминаш нағз фрилансер бошад. Фото съёмка ки заниматься мекардагӣ, фотографо фрилансери кардагиш мумкин, ёки веб дизайнеро фрилансери кардагиш мумкин, SMM дизайн вай мешуд ки администратор, ёки вай аккаунта мубурдаги одамо, менеджер социальных сетей, ким чанта аккаунта мебарад, ёки чӣ мегӯянд, маркетолог, ҳамон шумо мекардаги коротона маркетингаша тоғри мекардаги одамо. То есть ҳамин касбҳо, ако ман шумо ба ин пастоша кусем, дигар касбҳои ваям IT-ам ҳозир ҳамеш фрилансери кунад мушуд. Ман дина вайсара шумо нишон дод будам дигар видеом ба як гала сайтош аст, фриланс биржа мегӯн вая. Сони баъд аз касбҳотона аниқ кардан, шумо асоси коротона нигоҳ дошта, асоси кори кайсаготона, боли ҳамон касби выбор кардаготон кор кардагитон дакор. Допустим, шумо гуфтетон ман веб дизайнер мешам. Хонетон ҳар хел бепул материалҳо ҳаст, ҳар хел информатсия ҳаст. Як гала ресерч кунетон, 2 3 4 вақт мегузарад, сони платный курс парафтан дакор. Ҳамон курса гиретону кора сар кунетон. Фараз кетон шумо веб дизайнер. Веб дизайнер ба мисол шумо якдан заказ кита наметонетон барои фриланс шудан. Фрилансер ба ҳамон биржаша меретон. Биржа фрилансер кутаги сайтҳо ҳаст. Ин популярниш Fiverr ба рафта мисол аккаунт месозетон. Веб дизайнера хизматаша намондан дакор якдан. Веб дизайнер ба агар ягон кас нуждатса кунад, агар ахишатон, аҷӯротон, аёнта шиносотон, ҳамоно ба рафта бепул кадан дакор. Бепул корая када додан дакор. Вай ман ба даркор негӯдагар, хай даркор не. Агар ҳам хеле одамо ҳаст, даркор ҳамон одам ба аёнта кора кунондан. Ва ё шумо ба пул надоисасми, шумо чӣ хел ки вай кунетон, неки максимум ҳаракат кадан дакор, нағз кадан ба чуа, чунки ин шумона портфолиотон ҳисоб меёбад. Баъд аз якма, дума, сема одамо ба бепул ҳамин коротона кадаанд, бепул вай мекунетон, таким образом худатон ба портфолио меситон. Акун дани сема ба агар ҳар ма сетаги кор кардагӣ бошатон, агар нӯта коротон пайдо мешуд, нӯта ин нормальни портфолио, нӯта дата кардагӣ коротон нормальни портфолио. Сони баъд аз вай худатон ба якта нағз када страница созетон. Вай фарқаш нест, Telegram бамуштми, Instagram бамуштми, Facebook бамуштми, LinkedIn бамуштми. Худатон ба страница созетону дар бораи худатон нағз монетон. Чунки манам ҳам ту даром агар дани вебсайт ба дигар одамоям ҳам хел якум вай одами кора мекардагия рейтингаш бо ном кунем. Чанта кора кардагӣ фараз кардем 5 та ман ба кандидат биномайсаст, 4 теш ягонта кор накардааст, як теш 5 та кора кардагӣ, ҳама 5 баҳо мондагӣ. Ман скорее всего вероятносташ калон ман якта кора кардагӣ 5 баҳо мондагӣ бамӯрам. Чуа? Чунки ман дилам пур мешуд вай бо одамо заказаша гифтагӣ баҳои нағз мондагӣ, демак вай кораша нағз карда додагӣ мегӯям, дилам пур мешуд. Барои ҳамон шумо ҳаракат кунетон барои портфолио кор кардан, барои портфолио кор карда портфолиотонро пур кардан. Вай фарқаш нест, ман веб дизайнер кутам, ман мисол овардам. Чӣ яки интихоб накунетон, чӣ яки выбор накунетон, кадом ки специалист набошад. Ҳозир ҷудо талабаш калон ман ин SMM направлени, social media marketing, ҳамон ягонта направлени чекитан дакор, вай таргетолог мешитон менамедонам, вай аналитик мешитон медани ҳамон вай ёбада, ёки аккаунтаи мубурдагӣ, аккаунтаи оформид мекардагӣ, фарқаш нест. Ҳаминои гифтан дакор, сони бепул як 4-5 та аккаунта вай кардан дакор, чӣ мегӯям, гифтан дакору как раз шумо ба портфолио мешуд. Пага ягон кас ба коротона нишон тетонам, ман ин корая кардагӣ, ман хел таҷрибаи маст кута кора сони пулаки корая сар мекунетон. Сараш ба қизиқӣ накардан дакор, мисол бозор агар $300 ба аёнта кора кунад, агар аёнта компания аккаунташа бурдан $300 бошад, агар фараз кардем шумо вай $100 ба $150 ба гиретон. Минимальни ба гифта максимальни дараҷа вай нишон додан дакор. Агар боли худаш бо одам 1 сол, 1.5 сол, 2 сол кор кардан, ҳамон Fiverr ёки ҳамин бохша мекардагӣ фрилансери биржаш ба нағз репутатсия худаш созад, агар сони умуман реклама ба ҳоҷат нест. Худи сайт, худи Fiverr шуморо боло ба бурод омад мекунад. Чунки Fiverr ҳам аз заказчик, ҳам аз шумо комиссия мегирад.
барои шумона нақс коратона фурӯхтагиш фивер заинтересован барои ҳамон шумона боло ба када нишон медиҳад. ман баъзе ҷоба медорам вай ба нархаш қиммат ва яш рейтингаш баланд ҳазорта кора кадаги айн пеш маълум специалисти зӯр мутахассиси зӯр 10 сол опыташ аст. албатта ҳамон ба мӯликас мӯред 99% одам ҳамон ба мӯред чунки дилаш пур мушуд ҳамин чизое бинадагар чунки фивер ҳамин биржа фрилансеро ино намеалдонад ино чӣ бошад ҳамона менависад барои ҳамон дили одам пур мушуд. лекин бо ҳам хел чиз аст ки ҳамон 10,000 ёки 1000 кора кадаги баҳош 4, 4,8, 4,9, 4,5 бошаду зӯр бошадам паст ба будаги баъзан заказа нагифтаги ёки баҳош набудаги одамо зӯртар шудагиш мумкин аваё чуа чунки ваё ҳоли худаша портфолиошу худаша миҷозошу клиентоша дошта нагифтаги наздики ба ҳам хел шуд. ман худаш фрилансеро ки ҷудо мӯли кор мекунам корам ба манин пуштанба истудаги вебсайти навамо редизайн кайсен вебсайта ҳамина ман даромада американски компания дистудам компания не то есть фрилансеро дистудам ҳамин нархи сайт гизета 5000 ба дизайнаш мон ба ғалти суд редизайн кардан 7-8 страницеш ман сони Ӯзбекистон кофтам маъқул нашуд 7-8 гап задам сони Қазоқистон кофтам наёфтам Украина кофтам ки Украина ёфтам ҳозир ҳамин бача ман ҳамин кора $500 нашуд кораш ҷудо минимални нарх ки сар кадаги ман гуфтам нархҳо чун хеле арзон гуфтам ки пеш аз ман як кас всего заказ кадаги гуфт ки ман барои боли ҳамин аккаунтама продвигат кардана болош кор кесем барои отзыв яъне комментария монда баҳо мондана барош кор кесем барои ҳамон нархҳом ҷудо паст мана лиш би тӯя кората кунаму ман тест тӯя баҳота гираму бо продвигат кунам ин бача мефаҳмад ин далгасрочни ба кор кесес яъне имрӯз пагая кор накесес ин ҳаман $1000 гирад $1000 медодам ман чунки кораш нағз лекин ин бача далгасрочни ба кор кесес ин бача мисол 1 сол 2 сол анахи кор кунаду чида кунаду мисол ҳамин кора 10 рӯз ба када метиҳам гуфт $500 10 рӯз ба $500 кор кардан инам пули майда неда рӯзгораша бемаълум меҷмонад 1 сол 2 сол агар ҳамин кора кунад пага фараз кунетон ин бача дани 1 сол 2 сол ба 100 кас ба кадаги рейтингаш 4,8 4,9 бошадагар ин уҷи дигар кофта реклама ба вақташа гузарондаги шарт не ин ҳам ту ҳар пагои хезадагар 10-20 кор омдаги мушуд автоматически таклиф омдаги мушуд ина кунетон ва я кунетон гуфта барои ҳамун фрилансери анам хел кор сониш баъд аз вая кадагетон портфолио сохтагетон заказа гифтагетон якум дуюм сеюм ма ҳама хел кор кунетон ки чтобы шумо худи бепул кор кесаги берам ҳамун пули омайсудагия $150 шумо пули омайсасми гифта чет ба монетон агар шумо асоси коратон ба $200 кор кунетон ёки $300 кор кунетон агар 3-4 шумо ба запас шудагиш дар кор ин чуа муҳим ин ҳамун ба муҳим ки ин психологический эффект мегӯянд агар шумо пага ин фрилансера бинетон кораш нақстар шудаги бошаду метонистаги бошатон агар пули нормал номсаги бошад асоси коратон бронда метонетон лекин манҷаба урусо мегӯям ки подушка безопасности 3-4-5 шумо подушка безопасности сон бошад агар дилатон тинч фрилансери нақс сар мекунетон агар нӯк ба нӯк бошаду фрилансери нашад агар бо 0-0 муштаги бошатон ёки қарз муштаги бошатон агар одам сифати корашам нағз намушуд барои ҳамун камакак 3-4-5 кор кардагитон подушка безопасности када мондан накор мондаги 3-4-5 техника хардан накор мисол киба фотоаппарати нағз намушуд киба телефони нағз намушуд киба компютераш кӯй намушуд фрилансеро асосан ноутбук кади ноутбукои нағз кита кор мекунад чунки фриланс кутагиш худаш ҷумида мегаштаги одам озод одам ва ё имрӯз хона иш кунад пага дигар шаҳр кор кардагиш мумкин интернет бошад ва ё бас ва ниҳоят ахиранги вай маслиҳато тарса гурезондан накор яъне фриланс ин нав касб нав соҳа нав индустрия шумо адат кадаги корба рафта ягонта кора када омда пули киштанба ин чиз худатон ба худатон вобаста дасти худатон мегуфтани ман агар дисциплинаи нағз монда ҷавобгария гиретон агар 10 рӯз ба када метиҳам гуфта 8 рӯз 9 рӯз 10 рӯз ба када тетону вақташ ба ҳамун клиента розӣ кунетон агар нақс сифати коратон бошад агар ҳеҷ хавотир кардаготон дакор не ҳама тарсу воимаи гифта одан дакору ин кора сар кардан дакор агар шумо ба ягон саволо бошад агар айнан ҳамин фриланс боюча масъалаиш боюча ман ба комментария бинависитон ман ҳамеш ба ҷавоб додам ба тайёр агар бо давоми ҳамина кун гӯетон агар албатта лайк монетон ман бинам мӯлтар лайк шавад агар мефаҳмам ки ҳамина давомаша кардан дакор чунки ин
این موضوع جدا کلان موضوع. من برای حاضر وود دادم، یعنی در اومده همون آدمی نمیدونستگی هم فهمیدگی میفهمیدگی درجه با من معلوماتی عادی دوستین. اگر شما قزق کنید اگر من بگویتم من درش می نویسم. دقتتون به رحمت، سلامت باشید.